навиштаҷоти аҷибу ғариб як ҷузъи зиндагии мо шудааст. сари ҳар қадам ба навиштаҷоте рӯбарӯ мешавем ки ҳеҷ набошад ба лабон табассум медамад. ба лаб табассум, ба бадан мурғак. баъзан ин табассум аз гиря талхтар аст. ҳоло бо мо бошед то чанд лаҳза дар олами навиштаҷоти тоҷикӣ сайр намоем. мағозаи варзишӣ бо сифати калон. сифати аълояшро медонем. калонаш чи аст? шояд дар ин мағоза танҳо либосҳо барои варзишгарони бузургҷузҳа фурӯхта мешавад. мисли ин. илтимос аз тиреза ноз туф накунед. аз дар туф кунед майлаш, фақат аз тиреза туф накунед. кали ҳалим дар поён семичка мефурӯшад. мабодо дар сараш расад, дунё ба сарамон қиёмат мешавад. гиречка. гиречкада биё бача, пиюзда биё, нухуд арзон шид, кытышкаи беҳтарин. балони фурӯшӣ беӯ. шумо ҳайрон нашавед, беӯ тамғаи мошин нест. номи балон ҳам маъни ин аст балонҳоро беӯ, яъне бедухтари назди чархҳо истода мехаред. мурам шумо ба закрывайте за собой дверь. дар мо мегӯянд ё ба зорӣ ё ба зурӣ ё ба зар. инҳо аз варианти аввал кор гирифтанд. фикр мекунам нишонрас ҳам ҳаст. зимнан мо ҳам чанд пешниҳод дорем. умедворам мақбул бошад. хоки пот шавум, даро оҳиста пуш. холат мура, ҳамун дарака маҳкам кун. ҷияни тағо, пӯшидани дар фаромӯш нашава. маҷлиси вакилони халқ. мардум ҳамеша шикоят мекунанд ки вакилони интихоб кардаашон ваъдаҳои пеш аз интихобот додаи худро иҷро намекунанд. дуруст ҳам мекунанд. охир шумо ба вакил овоз додед. онҳо бошанд вақиланд. ва чанд навиштаҷот бидуни шарҳ. свежее пиво. шод. мувофиқи қонун партовҳо сохтмон мумкин нест падар налад. радники Таҷикистана. бильярдная. морожни. саларка. эҳтиромона хоҳиш ба тозагӣ риоя кунед. ноз тамоку туф накунед. серия копия. навиштаҷоти нуқтаҳои нусхабардорӣ ҳамеша ҷолибанд. молҳо аз аврупо ксерокопия. боз мегӯянд дар тоҷикистон тоҷирони боинсоф намонданд. ана мардак иқрор кардааст ку молҳо нусхабардоришудаи аврупо. ламинатсия мобилных телефонов. саволҳои бекора надиҳед. ба фикрам кормандони ин нуқтаи хизматрасонӣ аз саволҳои беҷои мизоҷон ба дод омаданд. шояд аз онҳо ҳамеша мепурсанд ки чаро ойниҳол бобоназарова имзои зарурӣ ҷамъ накард, ё чаро номзади мақоми президентӣ мегӯяд мақсади ман президент шудан нест, ё шояд зиёд мепурсанд ки як халта орд чанд сомонӣ аст, ё президенти уругвай чӣ ном дорад. ба мавзӯи навиштаҷот ҳатман бармегардем. аммо ҳоло то як ҳафтаи дигар. Goodbye.